Ассалому алейкум, бародаро. Ҳастанд дар ин ҷо ҳалқаҳои фурӯшӣ. Мақсад 90 кӯзанак доранд. Инош 100 кӯзанак. 100 кӯзанак доранд инош. Инош 90 кӯзанака. Инош 80 кӯзанака. Мақсад нархошон иш 70 сомон. Инош 60 сомон. Инош 50 сомон. 100 таги 50 сомон. Иношта жилка мақсад зиёд растхор шудаги баромака қиматтар. Ай мақсад мекшои дагиш хоб мекунад. Ана ин кӯзанакош. Ана хе хуй мешад мақсад.